дуруд ба бинандаи закии телевизиони Баҳористон. Барномаи интеллект аст меҳмони хонадони шумо ва имрӯз мо аҳли эҷод омадаем ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва ният дорем ки сабқатро миёни хонандагони ин муассиса ба роҳ монем. Идома ҷолиб хоҳад буд, бо мо бимонед. салом алейкум, номи шумо? Ҳамидова Беназир. Беназир, шумо дар синфи чандум таҳсил мекунед? 11. Яъне шумо имсол хатмкунанда ҳастед, ҳамин тавр? Бале. хуб, чунки яъне шумо имсол хатмкунанда ҳастед, ба кадом донишгоҳ аллакай тайёрӣ мебинед ва мехоҳед ки дохил шавед? Ба донишгоҳи давлатӣ ба номи Абуалӣ ибн Сино, яъне Медини суд тайёрӣ мебинам. Яъне ба донишгоҳи тиббӣ, ҳамин тавр? Бале. Ба кадом ихтисос? Тавбатӣ. хуб, айни замон фикр мекунам ки шумо аллакай тайёрӣ мебинед ва илмҳои дақиқро хуб аз худ мекунед, ҳамин тавр? Албатта. дар байни илмҳои дақиқ бисёртар кадомаш ба шумо писанд аст? Биология. Биологияро дӯст медоред, ҳамин тавр? хуб, беназир фикр мекунам ки яъне ҷавоб гардондан ба саволҳои мо дар барномаи интеллект барои шумо душворӣ пеш намеорад, барои он ки саволҳои мо низ аз фанҳои дақиқ яъне омода гарданд ва агар шумо омода бошед, мо ба шумо саволи аввалро пешниҳод кунем. Хуб, ман омодаам. аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо кардан мумкин аст? Оксидҳоро ба 3 гурӯҳ ҷудо мекунанд: оксидҳои асосӣ, амфотирӣ ва кислотагӣ. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. ҳангоми ба реаксия дар овардани дуоксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? Намак. ба ҷавоби худ бовар доред? Албатта. хуб, мегузарем ба саволи сеюм. перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? Аз ионҳо иборат аст. Протон, нейтрон ва электронҳо. аз кадом зарраҳо? Протон, нейтрон ва электрон. хуб, саволи дигар. кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст? Симоб. шумо бори ҳам симобро дидаед? Албатта. дар чӣ дидаед? дар кадом асбоб? ҳароратсанҷ. яъне дар термометр, ҳамин тавр? мегузарем ба саволи дигар. барои чӣ дандонҳои хояндаҳо намеафтанду балки мерезанд? Савол ду ҷавоб дорад ва ду сабаб. Барои он ки дандонҳои онҳо зудтар сабзишанд, барои он ки онҳо хӯроки сахт мехӯранд. бинобар ин дандонҳои онҳо намеғалтанд, балки мерезанд қисм қисм. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. беназир мегузарем ба саволи шашум. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро мепайвандад чӣ номида мешавад? Поя. ба ҷавоби худ бовар доред? шуд реша бошад? Не, поя, чунки поя ҳам реша ва ҳам яъне баргу дигар ҷисмҳои рӯи заминӣ дарахтро ба ҳам мепайвандад, фарқ надорад растанӣ, ҳамаи онҳоро ҳамон поя чӣ мекунад? ҳам нақди моддаҳои органикӣ ва ғайриорганикӣ мебошад. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Ситоплазма. ба ҷавоби худ бовар доред? Бале. Чунки ҳамаи органоидҳо дар ситоплазма мебошад ва ҳамаи намуди мубодила дар ситоплазма мегзарад, барои ҳамин муҳити нимояи ҳуҷайра ба ҳисоб меравад. хуб, мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. беназир, пеш аз оне ки саволи ҳаштумро барои шумо яъне бихонем, мегӯем ки агар шумо ба саволҳои мо ҷавоби дуруст нагардонед, наметавонед соҳиби холҳои баланд дар барномаи интеллект шавед. ва саволи ҳаштумро мехонам. кинематика чиро меомӯзад? Кинематика яке аз қисмҳои физика буда, механика яъне физика буда, вай ҳаракат ва сабаби пайдоиши онро намеомӯзад. яъне ҳаракатро меомӯзад, вале сабаби пайдоиши ҳаракатро намеомӯзад. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. саволи нуҳум. қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? Дар деформатсияи хурд мебошад. хуб, беназир, ҷавоби шумо қабул шуд ва мегузарем ба саволи охирон. изопротсес гуфта чиро меноманд? раванди газе ки дар он 3 параметри макроскопӣ муқаррар карда мешавад. хуб, ташаккури зиёд. мо ба шумо 10 саволро яъне пешниҳод намудем, аз шумо 10 ҷавоб гирифтем ва шумо тахминан гуфта метавонед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед? Мумкин 9 ё 8. яъне айни замон аниқ гуфта наметавонед ки ба чанд яъне саволи мо посухи дуруст гардонидед. пас беназир шуморо мебояд ки то анҷоми барномаи мо мунтазир шавед ва бифаҳмед ки то кадом андоза ҷавобҳои гардонидаи шумо ба саволҳои мо дуруст буда мешавад. хуб, майдаш. ба шумо барор мехоҳем. раҳмат. бинандагони азиз, саволҷавоби мо бо яке аз иштирокчиёни барнома ба анҷом расид. айни замон меравем ба назди иштирокчиёни дигар ва сабқатро бо онҳо идома медиҳем. идомаи барнома ҷолиб хоҳад буд, бо мо бимонед. салом алейкум, номи шумо? номи ман ҷаъфар.
ҷаъфар, шумо дарси чандум мехонед? дар синфи нуҳум. хуб, шумо омода ҳастед ки ба саволҳои мо ҷавоб гардонед? бале. агар омода бошед, пас бо диққат гӯш мекунем. саволи аввалро мехонам. аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо кардан мумкин аст? оксидҳоро ба се гурӯҳ ҷудо кардан мумкин аст. Якум кислотагӣ, дуюм асосӣ ва сеюм амфотирӣ. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. ҳангоми ба реаксия даровардани диоксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? ҳангоми ба ин оксиди сулфур намак ҳосил мешавад. ба ҷавоби худ бовар доред? бале. пас агар боварӣ дошта бошед, саволи сеюм. перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? ба ин саволи шумо ман ҷавоб дода наметавонам. хуб, ҷаъфар бо кенес дар пеш саволҳои дигар истоданд. кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст? ба фикри ман ин симо мебошад. ҷаъфар, шумо бори ҳам симобро дидаед? бале. хуб, саволи панҷум. барои чӣ дандонҳои хояндаҳо намеафтанду балки мерезанд? барои он ки хояндагон асос хӯрокашон чизи сахт мебошад, ҳамавақт дар сабзиш мебошанд дандонҳои онҳо. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. саволи навбатӣ. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро мепайвандад чӣ номида мешавад? ба фикри ман ин поя мебошад. дар фикр кунед. бале, ин поя мебошад, барое ки поя ҳам решаро гирифтааст, дар миёна мебошад, ҳам гулҳо ва баргҳоро чӣ мекунад, мегирада. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? муҳити дохилии нимояи ҳуҷайраро ин цитоплазма чӣ меноманд? Цитоплазма. хуб, саволи дигар. кинематика чиро меомӯзад? кинематика яке аз қисматҳои ҳаракате ки бо пайдоиши он меомӯзад, кинематика номида мешавад. хуб, саволи навбатӣ. қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? ба ин саволи шумо ҷавоб дода наметавонам. хуб, саволи охирон. изопротсес гуфта чиро меноманд? ба ин савол ман ҷавоб надорам. хуб, ташаккури зиёд. шумо яъне тахминан гуфта метавонед ки ба чанд саволи посухи дуруст гардонидед? мумкин ба 5 савол. хуб, агар ҷаъфар мехоҳед бифаҳмед ки то кадом андоза ҷавобҳои шумо дуруст буданд, то анҷоми барнома мунтазир шавед ва мефаҳмед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед. барои шумо барор мехоҳем. заҳмати хуб. салому алейкум. номи шумо? номи ман Воҳидова Озода, хонандаи синфи даҳи А дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 таҳсил менамоям. озода, барои мо гуфта метавонед ки яъне шавқу завқи шумо нисбат ба кадом фанҳо дар муассиса зиёдтар аст? дар фани химия, физика, биология ва ин шавқи зиёди ман дар ин фанҳо мебошад. хуб, яъне зиёдтар вақт ҷудо мекунед барои омӯзиши ин фанҳо ҳамин тавр? бале. хуб, саволҳое ки айни замон барои шумо пешниҳод мешавад аз илмҳои дақиқ мебошанд ва агар шумо омода бошед, мо саволҳоро ба шумо пешниҳод намоем. албатта. хуб, бо диққат бошед. саволи аввалро мехонам. аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо кардан мумкин аст? ба се гурӯҳ. кадомҳо? амфотирӣ, кислотагӣ ва асосӣ. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. саволи навбатӣ. ҳангоми ба реаксия даровардани диоксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? диоксиди калий дар ҳолати охири он намак ҳосил мешавад. саволи дигар. перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? аз ионҳо. саволи чорум. кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст? дар шароити муқаррарӣ ин симо. саволи панҷум. барои чӣ дандони хояндаҳо намеафтанду балки мерезанд? барое ки онҳо доимо дар сабзишанд ва хӯроки доимии онҳо хӯроки сахт мебошад. саволи шашум. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро мепайвандад чӣ номида мешавад? қисми марказӣ ин пояи рустанӣ мебошад. ба ҷавоби худ боварӣ доред? албатта. хуб, озода барои шумо бигӯем ки агар шумо яъне хуб фикр накарда ба саволҳои мо яъне посух гардонед, шумо наметавонед ки дар барнома соҳиби холҳои баланд шавед. саволи дигарро барои шумо мехонам. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? цитоплазма. саволи дигар. кинематика чиро меомӯзад? кинематика ки аз қисматҳои физика буда, ҳаракати онро ба сабаби он меомӯзад. хуб, саволи дигар. қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? ба ин савол ҷавоб. хуб, саволи охирон. изопротсес гуфта чиро меноманд? изопротсес моддаое ки моддаи сахтро гарм мекунанд, изопротсес номида мешавад.
ташаккури зиёд озода. Мо ҳама саволҳоро ба шумо пешниҳод намудем ва ҷавобҳои шуморо низ қабул намудем ва то анҷоми барнома шумо мунтазир мешавед ва мефаҳмед ки то кадом андоза ҷавобҳои гардонидаи шумо ба саволҳои мо дуруст буданд. Барои шумо барор мехоҳем. Ташаккур. салому алайкум. худро маъриф мекардед? ман Мадисоева Муаззама хонандаи синфи 11 мебошам. Муаззама, шумо яъне имсол хатмкунанда ҳастед, ҳамин тавр? бале. хуб, чӣ ният доред? ба кадом донишгоҳ мехоҳед дохил шавед? донишгоҳи давлатӣ ба номи Абу Али ибн Сино. яъне дар оянда табиб шудан мехоҳед, ҳамин тавр? бале. кадом ихтисосро интихоб кардан мехоҳед? ман духтури дил шудан мехоҳам. хуб, мо ба шумо барор мехоҳем ва айни замон шумо омода ҳастед ки мо ба шумо саволҳоро пешниҳод намоем. бале. хуб, бо диққат бошед, саволи аввалро мехонам. аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо кардан мумкин аст? аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба 3 намуд ҷудо кардан мумкин аст: асосӣ, амфотирӣ ва кислотагӣ. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи дигар. ҳангоми ба реаксия даровардани дуоксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? намаки миёна. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи дигар. перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? перманганати калий аз зарраҳои ионӣ иборат аст. ба ҷавоби худ бовар доред? бале. хуб, саволи дигар. кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст? симоб. боре ҳам шумо Муаззама симобро дидаед? бале. дар чӣ дидаед? дар куҷо дидаед? ва дар шароити муқаррарӣ яъне дидаед ки симоб чӣ гуна моеъ мешавад? бале, моеъ аст. хуб, саволи дигар. барои чӣ дандони хояндаҳо намеафтанду балки мерезанд? барое ки дандони хояндагон доимо дар сабзиш мекунанд. хуб, саволи дигар. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро мепайвандад чӣ номида мешавад? поя. шояд ин реша бошад, барги дарахт бошад? не, қисми марказӣ поя мебошад. яъне ба ҷавоби худ бовар доред? бале. хуб, агар боварӣ дошта бошед, саволи дигар. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? ситоплазма. саволи дигар. кинематика чиро меомӯзад? кинематика яке аз қисматҳои физика буда ҳаракати ҷисмҳоро бесабаби пайдоиши онҳо меомӯзад. хуб, саволи дигар. қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? қонуни гук дар деформатсияҳои хурд. ҷавоби шумо қабул шуд. саволи охирон. изопротсес гуфта чиро меноманд? изопротсес раванди газие ки дар микропараметрҳо мегузарад, яъне дар ҳарорати баланд ки яке аз онҳо буғ мешавад, изопротсес меноманд. ташаккури зиёд Муаззама. мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем ва то анҷоми барнома мунтазир шавед ва бифаҳмед ки ба чанд саволи мо, яъне посухҳои гардонидаи шумо дуруст буд. ба шумо барор мехоҳем. ташаккур. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки мо қарор дорем дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва ҳоло ҳам низ саволҷавоби мо бо хонандагони ин муассиса идома дорад ва айни замон дар назди мо иштирокчии дигар истоданд ва чун ҳар вақта сараввал шинос мешавем ва пас он саволҷавобро оғоз менамоем. салому алайкум. номи шумо? Ассалому алайкум. Ман Ҷумазода Фотима мебошам. хонандаи синфи 10 Б. фотима, барои мо гуфта метавонед ки дар муассиса зиёдтар яъне кадом фанҳоро меомӯзед? ман иштирокчии якчанд озмину маҳфилҳо мебошам. ман дар бисёртар ба фанҳои дақиқ, риёзӣ шавқу рағбати бениҳоят зиёд дорам. инчунин ҳамасола дар олимпиадаҳои фанӣ аз фани забон ва адабиёти тоҷик сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мешавам. ташаккур зиёд Фотима. фикр мекунам ки шумо иштирокчии тасодуфӣ дар барномаи мо нестед, чунки саволҳои мо низ аз фанҳои дақиқ омода шуданд ва агар шумо омода бошед, мо бо шумо саволҷавобро оғоз намоем. бале, ман омодаам. хуб, бо диққат бошед, саволи аввалро мехонам. аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо кардан мумкин аст? аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо кардан мумкин аст: асосӣ ва амфотермӣ. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. саволи навбатӣ. ҳангоми ба реаксия даровардани дуоксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? ҳангоми ба реаксия даровардан намак ҳосил мешавад. хуб, саволи дигар. перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? перманганати калий аз ионҳо иборат аст. хуб, саволи навбатӣ. кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст?
سیماب در شرایط مقرری مایع می باشد. جواب شما قبول شد. میگذاریم به سوال نوبتی. برای چی دندان خاینده ها نمیافتند و بلکه میریزند؟ چون که همیشه آنها در افزایش می باشند و خوراک دائمی آنها محصولات های سخت می باشد. خب سوال نوبتی. قسم مرکزی رستنی که عضوهای زیرزمینی و زمینی را میپیوندد چی نامیده می شود؟ پایه نامیده می شود. شاید ریشه باشد؟ پایه می باشد. خب سوال نوبتی. محیط داخلی نیمایه حجره چی نامیده می شود؟ محیط سیتوپلازم نامیده می شود. سوال نوبتی. کینماتیکا چی را می‌آموزد؟ کینماتیکا که از قسمت‌های فیزیکا بوده، حرکت را به نظرداشت سبب‌های آن می‌آموزد. خب سوال نوبتی. قانون گوک در کدام دفرماسی‌ها عمل می‌کند؟ متاسفانه به این سوال جواب ندارم. خب سوال دیگر رو برای شما پیشنهاد می‌کنیم. ایزوپروسس گفته چی رو می‌نامند؟ روندی به ایون‌ها تجزیه شدن کیسلات‌ها را ایزوپروسس می‌نامند. تشکر زیاد فاطمه. این سوال آخرین بود در برنامه اینتلکت که برای شما پیشنهاد نمودیم. سلام علیکم. نام شما؟ سلام علیکم. نام من ابوبکر عبدالرحمن، خواننده صنف دی ا مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9 تحصیل میکنم. ابوبکر شما آماده هستید که ما با شما سوال‌ها رو پیشنهاد نماییم؟ بله. خب آماده باشید. از روی طبیعتشان اکسیدها رو به چند نمود جدا کردن ممکن است؟ با 3 گروه. کدام ها؟ اساسی کیسلودگی اینفوتری. خب سوال دوم. هنگامی بر یک در آوردن دو اکسید سولفور و اکسید کلی چی حاصل می شود؟ نمک. سوال دیگر. پرمنگنات کلی از کدام ذره‌های عبارت است؟ با این سوال پاسخ ندارم. خب باقی نیست. در پیشمرو سوال‌های دیگر انتظارم. سوال چهارم. کدام متل در شرایط مقرری مایع است؟ سیماب. سوال پنجم. برای چی دندان خاینده ها نمیافتند و بلکه میریزند؟ برای آنکه آنها در افزایشند. سوال دیگر. قسم مرکزی رستنی که عضوهای زیرزمینی و زمینی را میپیوندد چی نام دارد؟ پایه. شاید ریشه باشد؟ نه، پایه است. برای چی محض پایه؟ برای آنکه ریشه در تگ زمین است، پایه در میانه. خب سوال دیگر. محیط داخلی نیمایه حجره چی نامیده می شود؟ سیتوپلازم. جواب شما قبول شد. میگذاریم به سوال نوبتی. کینماتیکا چی رو می‌آموزد؟ کینماتیکا یکی از قسمت‌های فیزیکا بوده، حرکت را به سبب پیدایش آن می‌آموزد. خب جواب شما قبول شد. سوال نوبتی. قانون گوک در کدام دفرماسی‌ها عمل می‌کند؟ با این سوال پاسخ ندارم. خب سوال آخرین رو برای شما می‌خوانم. ایزوپروسس گفته چی رو می‌نامند؟ با این سوال هم جواب ندارم. خب تشکر زیاد ابوبکر. ما هم جوابهای شما رو قبول نمودیم و تا انجام برنامه منتظر شوید و بفهمید که به چند سوالی ما پاسخ گردانیده شما درست بود و برای شما قرار می‌خواهیم. تشکر زیاد. تشکر زیاد. بینندگان عزیز، سبقت میان خوانندگان این مؤسسه به انجام رسید و نتیجه باشد چنین نشان داد. بنظیر حمید و خواننده صنف 11 او توانست به همه سوال‌ها جواب درست گرداند. جعفر حسنов توانست به 7 سوال ما جواب درست گرداند. آزاده واحدова او توانست 9 جواب درست را پیشنهاد نماید. معظمه مدیسова به 10 سوال 10 جواب درست پیشنهاد نمودند. جمعزاده فاطمه از 10 سوال به 8 پاسخ درست را پیدا کرده توانست. ابوبکر عبدالرحمن به 7 سوال جواب درست گردانید. بینندگان عزیز، در همین جا برنامه اینتلکت به انجام میرسد. ما باشد میرویم پی دریافت خوانندگان بالای قد و سوالهای جالب. با شبکه باورستان بودن را فراموش نسازید.